Салом алейкум дӯстон. Имрӯза видео дар бораи телефонҳои поколения меган телефонҳои Redmi мегзарем. Xiaomi неу Redmi. Ну Xiaomi якм серия ҳисоб мешавад. Redmi бошад дуюм серия, как Samsung-ои S ва Samsung поколения A. Мисол амёрам бошад, ҳамин фарқат мекунад Xiaomi и Redmi. Ва ҳозир бошад нашоти телефонҳои Redmi A3 сар мешавад то 13 Pro дар наличка аст. Шумо дар гузашта мегзарем. Пеш аз видео бошад дар канал лайк дар канал мегум подписаться кунед, дар видео лайк монед ва мерем ҳозир кам подробнее мефаҳмем. Ва ҷа бошад видео то охирша тамошо кунед. Видео дроз мешавад ва подробнее гузашта мегзарем. Redmi A3X моделҳои наваи, памяти 3/64 ранги сиёҳош мехе мешавад дизайнаш. Дахвата бистра зарядка дорад, ҷои заряднакш Type-C ва ай боло бошад ҷои наушник ва колонка дорад. 5000 мАч батарейка, сканер отпечатки палец бошад, дар ин ҷои киштанаки телефон мешавад. Мощный 8-ядерный процессор дорад, Mediatek Helio G36, 13 мегапиксел камера. Телефонҳои буҷетни нархошон ай 7000 рубл сар мешавад. Ва агар ки подробни шумо дар нархҳои амё бошад, дар ин тараф телеграм канал мо мешавад. Дар телеграм бигзаред, нархномаи ҳама телефонҳо ҳаста, ё ки агар ки нафурад прямо нархҳои ҳозираш бошад дар телеграм ва дар WhatsApp мешавад. WhatsApp дар алоқа барои бачаҳо хеле полни операторҳо хеле ҷавоб медиҳад ки кадом телефон чанд сум шидагӣ ай ва ҳозир. Ва телефонҳои аксияшам шумо дар гап мезанад. Ва ҷа бошад рангҳои сафед, сабз, кабуд, сиёҳ, 4 расветка ҳастай. Ва иҷа да бошад телефони Redmi 12 ҳастай. 3 расветка, ирам сиёҳ, кабуд ва ранги сериш. 5000 мАч батарейка, ду сим-карта мебарад, 50 мегапиксел камера, корпус бошад пластмасс, пай даст намебарад, матовый. Ва иҷа бошад ҷои заряднакш Type-C, колонка ва боло бошад ҷои наушник. 13 мегапиксел 8 мегапиксел фронтальный камера дорад. Ва гуфта гузаштем ки памяти 4/28 ва 8/56 памят мешавад, кабуд, сиёҳ ва сери. Метавонед заказ кунед, номерҳо дар рӯи экран. Ва иҷа бошад телефони Redmi 13C. Пашти идам барои бромаданаш 1 сол мешавад. Ҷои заряднакш Type-C, ҷои колонка, камтар дизайнш хушрубовардагира. Вот. Меги шиша шикастаги чихалия, короче дизайнш вообще ударай. 50 мегапиксел камера дорад, ёрасонаш бошад 8 ва 2 мегапиксел, боло бошад ҷои наушник. Вот. 3 камера, 50 мегапиксел, мощный 8-ядерный процессор. Процессорш бошад Mediatek Helio G85 будай ва бистра зарядка 18 Вт дорад. Дар дри комплектация, дар дри комплектацияш бошад толка бистра зарядка қатъи кабелш мешавад 18 Вт. Ана бошад стари моделам бошад, телефони мощный вообще удар. Мадама хушдагӣ да даст чотки местад. Телефони Redmi Note 12S 108 мегапиксел камера дорад, аккумуляторш 5033 Вт, бистра зарядка ва дисплей 90 ГГц AMOLED экран кор мекунад. Mediatek Helio G96. ин хел дизайн дорад, пай даст намемонад. ма телефонҳоро ами корпусш чихалиша наз мебинем, пай даст намуна соза я минут пас телефонта хали тоза намекунӣ. Короче ами корпус матив бошад зур айда, пай даст вообще намемонад. ҷои заряднакш Type-C ирам ва колонка дорад, ай болом бошад колонка. иҷа бошад ҷои наушникаш, ҷа бошад барои управлят кардани техника. Инм хе дизайнча дорад, мошина даст мешина. Ва иҷа да бошад ранги кабудаши телефони Redmi Note 12S. 8/56 ва 6/28 дар магазини Reafon ҳаста. Ана иде тагига телефон бошад, телефони Redmi Note 12 Note 13, памяти 8/28 ва 8/56 мешавад. 108 мегапиксел камера дорад, 5000 мАч батарейка, ҷои колонкаш бошад ай поён ва ай боло аст, ҷои наушникам дорад. ва корпус бошад пластмасс, айн параш бошад алюминий ва ана иҷаш бошад пай даст да сабзу қа наметавад, не ки да кабуд пай дастат хушрӯ метавад, қатъи сиёҳ. ва гуфта гузаштем 108 мегапиксел, ёрасонаш бошад 8 ва 2 мегапиксел, ҷои спичкаш бошад айни поён. ва фронтальный камераш бошад 16 мегапиксел, 33 Вт, бистра зарядка дорад ва процессорш бошад Snapdragon 120 ГГц, экранаш кор мекарад. ана ин бошад телефони Redmi Note 13 Pro.
ана бу 200 мегапиксел камера дорад ёриясони 16 ва 8 мегапиксел ҷои зарранак ки ёрам бошад дар поён Type-C дата сим-карта барои ҷои колонка 5000 мАч батарейка дорад телефон 60-20 зарядка дорад дар муддати 40-45 минут ай 0 то 100 мекунад телефони Redmi Note 13 Pro Plus Pro Plus ша мешавад заказ ки намешавад дар наличка тамом шуда шумо дар нишон дода наметонем ва мешавад ё ҳама вақта просто ирӯз дар продажа нест мисол дар наличка нест 120 ГГц экранаш кор мекунад ҷои колонкаш ай поён ва боло ҷои наушникаш бошад ай боло аст дар дери коробкаш он бошад чӣ холи сиёҳи необичный мешавад ва яксола гарантияи магазини Риафон аст шумо метавонед заказ кунед ва дар ҷа бошад 100 аксия дар магазини Риафон рафтаест агар якта телефон харидорӣ кунед соҳиби 100 та аксия мешавед номи телефона менависед дар ҷа серия номер телефон ва ному насабтон дар поён шама нависта мешавад ва ай поёнаш як тарафи мо мегирем мебарем дар дери падаркҳо бошад 3 та телефон аст телефони Tecno Power 6 Realme Note 50 ва Tecno Camo 3 ва ҷа бошад битаваи техника утюг ва амхалик чанкашак бисёр чи ҳастай ва мебарему ини поёнаш бошад қайг мешавад дар мо местад ва вая дар шарик то дуда 1 сентябр оғоз мешавад дар эфир ки соҳиби чӣ мешавад ҳамаш дар 1 сентябр аниқ мешавад барои соҳиби ишидан бошад якта телефон харидорӣ мекунӣ тамом саломат бошем панотон ба худо гуфта намонад дар Москва ҳама телефони арзон дар магазини Риафон мешавад.